Барселона тренерашро нав кард. Футболбози олмониро акулаҳо хӯрданд. Реал соҳиби ҷоиза шуд. Ин ва дигар хабарҳои шавқовар дар видеои имрӯза. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти доимии видеои мо компания 1x мебошад. Дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама осташ эътимоднокист. Агар футболро хуб фаҳмед, то ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди TouchFoot соҳиби 6,500 рубл шавед. Имконияти хуби пулкорокуниро аз даст надиҳед. Аз ҳама хабари машҳури ҳафтаи охир ин тренери нави Барса аст. Пас аз бухти Барселона дар полуфинали Суперҷоми Испания маъмурияти даста қарор бароварданд ки тренерашонро нав кунанд. Номзади асосӣ барои тренери Хави буд, аммо на президенти Барселона ва Пикеу Месси натавонистанд Хавиро розӣ кунанд. Хави барои он рад кард ки нахост нисбати Валверде беэҳтиромӣ кунад. Барселона ба Почеттино гузашт, аммо бо ӯ гуфтушунид карда нашуд. Аммо маъмурияти дастаи Каталонӣ дар охир Валвердеро хориҷ кард ва дирӯз саҳар дар сомонаи Барселона хабар дода шуд ки тренери нави Барселона Кике Сетьен мебошад. Охирон ҷои кори Кике Реал Бетис буд ки ӯ он ҷоро дар анҷоми соли гузашта тарк кард. Кике дар солҳои охир ягона тренере мебошад ки умуман бо Барселона алоқамандӣ надошт. Ӯ ин ҷо бозӣ накардааст ва дар ин ҷо қаблан корам накардааст. Чӣ фикр доред дӯстон? Сетьен дар Барса муваффақ мешавад ё ин ки не? Фикри худро дар комментария нависед. Агар ивазшавии тренер барои мухлисон хабари хуш бошад, пас ҷароҳати Суарез не. Луис Суарез ҷароҳати зонуро пай сар кард ва акнун 4 моҳ ба майдон баромадан наметавонад. Акнун маҳз ҳозир барои Гризман имконияти хуб пайдо мешавад, то худро аз ҳама ҷиҳат нишон диҳад. Чӣ фикр доред дӯстон? Ин корро ӯ карда метавонад ё ин ки не? Фикри худро дар комментария навис. Дар ҳоле ки Барса вақтҳои душвориро пай сар мекунад, Реал ғолиби Суперҷоми Испания шуд. Ин нуҳуми финали Зидан ҳамчун сармураббии Реал буд ва ӯ дар ҳамааш ғолиб омад. Ягона роҳе ки Реал дар бозиҳо метавонад ғолиб шавад, ин бозӣ кардан дар онҳо мисли финал бояд бошад. Аммо ин ягона рекорди ҳафтаи гузашта нест. Кун Агюэро дар бозӣ бо Астон Вилла хетрик кард ва беҳтарин бомбардири хориҷӣ дар таърихи Премер-лига гардид. Агюэро 177 гол зад ки ин 2 гол зиёдтар аз рекорди Терри Анри аст. ҳамчунин ҳамлагари Самдория Фабио Квальярелла ба дастоварди нодир даст ёфт. ҳамлагари 36-солаи италиявӣ якум футболбози дар серия А шуд ки дар лигаи олии кишвараш 16 сол пай ҳам гол зада истодааст. Бо дар назардошти оне ки Фабио дар ҳолати хуб қарор дорад ва ин мавсим аллакай 5 гол задааст, ин рекордро ӯ солҳои оянда давом хоҳад дод. Дар бозии охири худ дар Милан Златан аввалин бор пас аз баргаштанаш муаллифи гол шуд. Златан ба дарвозаи Кальяри гол зад ва ҳисоби ниҳоии бозиро 2-0 кард. Ва ин голи охирони ӯ дар ин мавсим нест. Боз як хабари даҳшатнок аз Австралия. Бозингари 21-солаи олмонии дастаи амрикои Гастингс Бронкас Эрик Берегитиро акулаҳо хӯрданд. ӯ ҳангоми истироҳаташ дар Австралия дар назди баҳр нохост ба об афтид ва ӯро мавҷ зуд ба дурӣ бурд. Дар бар ӯро 3 акулаҳои сафед интизор буданд. дӯстони футболбоз хостанд ба ӯ кӯмак кунанд, аммо ҳамааш хело зуд рух дод. Ба ҷои ҳодиса полис омад. наҷотдиҳандагон пас аз якчанд соат боқимондҳои ӯро дар баҳр пайдо карданд. ҳамин тавр шуд ки шахсро бо фамилияи Берегити натавонистанд эҳтиёт кунанд. Муҳаммад Салоҳ дар инстаграмаш сурати дӯст ва ҳамдастаи худ Лоуренро гузошта шӯхӣ кард. Футболбози мисли як қисми суратро бо Лоурен дар интернет гузошта дар зери он навишт ки қисми беҳтарини Лоурен. Ден дарҳол ба ин шӯхӣ ҷавоб дод ва дар зери он навишт ки бале, ин сурати пурра аст, на қисми он. Дар анҷоми видео наметавонам оиди як хатогии Кариус нақл накунем. Дар бозии дӯстонаи Бешикташ Алтинтоп дарвозабон партофти хатои рақибро гардонда натавонист ва ҳангомавӣ тӯбро ба дарвозааш сар дод. Дӯстон, ба ҳамин тамом. Агар ин видео ба шумо писанд омада бошад, то шумо метавонед ба дигар видеои мо назар кунед. Масалан, рекорди Гиннес дар футбол ё ин ки шикаст хӯрдани Месси ва Роналдо дар финалҳо ва лайки қиматбоҳои худро аз ёд набароред. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.